курси имрӯза доллар ба тоҷикӣ $1 11 сомон мешавад. Ман аз ин сайт $5 4 сент кор кардагим, яъне аз ин сайт 60 сомони тоҷикӣ кор кардагим. салом алейкум дӯстони азиз, имрӯз видео дар бораи як сайти беҳтарин меравад ки дар дунё дар ҷои якум ест. имрӯз аз ин сайт рубл, доллар не, аммо мо биткоин кор мекунем. Кадоме ки медонад биткоин дар дунё дар ҷои якум истад. курси имрӯза биткоин ба рубл, як биткоин 3,200,000 рубли русӣ меистад. ба тоҷикӣ бошад як биткоин 481,000 сомони тоҷикӣ мешавад. дар ин сайт регистратсия кардан хеле осон, аммо силкаи оригинал сайта дар описания ва дар комментария мемонам ки ин хели сайту дар Play Market бисёре дар ягон машинник нағалтем бо. вақте ки через силка дар омаден сайта листат кунен, Google Play нависагия дар омада через Google Play оригинал сайтча установид карда регистратсия кунед. ин сайт обичный браузере ки шумо дар инҷо метавонед Instagram, Одноклассник, YouTube любой сайт дароен, аммо шумо аз ин сайт метавонед пул кор кунед. вақте ки регистратсия карден, главни сайт ҳамин хелие. дар поёни ин сурати браузер ки мебинед, ба он ки дар омадед, дар инҷо CryptoTab Dashboard нависагӣ шудааст. ба он дароед ва камтар ба поён равед. дар инҷо мебинед выключить нависагӣ. ба ин зер кунед. ин галочкае ки мебинед, инро бурда дар инҷо туғрӣ карда, яъне капча аст. капчаро монед, сайт ба кор медарояд. баъди капчаро мондан майнинг кор мекунад. шумо танҳо 3 соат пас дар омада инро гирён кунед. танҳо 10 секунд вақтро мегирад. ин сайт ягон интернети шуморо намегирад. ҳатто интернет шумо ҳам куштагӣ бошад, ин сайт кор мекунад. чихеле ки мебинед, дар ман 10,691 сатош аст. сатош ин копейки биткоин аст. чихеле ки дар химон дирам аст ва сомонӣ. ман аз ин сайт дубор 50 сент, яъне $1 гирифтам ва дар байни 3 рӯз аллакай дар ман $4.50 ҷамъ шудааст. барои пулро гирифтан дар поён вивести биткоин нависта шудааст. ба он дароед. шумо метавонед пулро дар пер кошелок гиред, аммо чихел медароем ба пер кошелок. ба пер кошелок дар омадем, ба биткоин медароем. дар инҷо пополнит баланс нависта шудааст, ба он медароем. ба мо силка медиҳад, силкае ки мо дар он сайт монда подтвердид мекунем, пул дар пер кошелоки мо мегузарад. силкаро копировать мекунем. вақте ки копировать кардем, дар поён хонед ки минималка дар пер кошелок 0,005 биткоин гузашта метавонад. агар ки дар шоти балансно 0,005 биткоин набоша, шумо подтвердид накунед ки пул намегузарад. танҳо 0,05 биткоин бошад, баъд мегузарад. вақте ки копировать кардем, ба ин сайт дар омада, дар инҷо ки мебинед, ман як силка дорам, ин аз дигар кошелок аст ва дар инҷо добавид мекунем, добавид кошелок ва шумо метавонед боз дар инҷо пер кошелокро добавид кунед ва дар инҷо пулатонро нависед, яъне 0,005 биткоин. ҳамин қадар пул дар пер кошелок мегузарад. вақте ки адрес кошелокатонро мондед, пулро мондед, ба поён рафта дар инҷо капчаро мемонед ва вивести средства мекунед. дар инҷо пул аз 1 рӯз то 5 рӯз мегузарад. агар шахсоне ки бихоҳанд депозит кунанд, дар инҷо мебинед икси нависагӣ, ба он медароем ва больше бустов нависта шудааст, ба он медароем ва дар инҷо ҳамаи скорсош нависта шудааст, аз 1 моҳ то 12 моҳ, аз 2x то 15x. агар ки шумо як таи инро подключат кардед, сайтатон двойной севойной бисёр кор мекунад. просто 10 секунд вақтро мегирад. 3 соат пас дар омада дар инҷо капча пайдо мешавад. капчаро монед, тамом сайт автоматически кор мекунад бесплатно. чихеле ки мебинед, аз ман дар 3 рӯз 10,691 сатош ҷамъ шудааст. 50,000 сатош шавад, ман дар пер кошелок мегирам. балки ман пештар дар дигар кошелок гирифта будам, дар он кошелок аз 1000 сатош гирифта метавонед. вақте ки через силка дар омаден, установид карден, инам хели браузера. ягон ҷои нофаҳмогӣ надорад, просто дароен, установид кунед. главни экран ҳам хелие. дар поён сурати браузера дароен, CryptoTab Dashboard дароен. 3 соат пас дар инҷа капча пайдо мешавад. капчаро монед, тамом метавонед интернетро бикушед. танҳо 10 секунд вақт мегирад ки амира подключат кунед, тамом.
дар байни 11714 сатош, яъне $4.53 ҷамъ шудааст. бародаро, айдар дига ягон сайти беҳтарин барои биткоин намеёем. Просто 10 секунд вақта мегирад барои падкулчат карданаш тамом. шахсоне ки мехоҳанд без платна кор кунанд, ссилка дар описанӣ ва дар комментария монда шудааст ва пул дар балансит ҳамин хел ҷамъ шидан мегирад. марҳамат, даромада установид кунед, регистрация кунед, без платна пул кор кунед, 10 секунд пас фаромӯш накунед ки падкулчит кунед. то боздид сайтҳои нав интизор шавем.